салом ба роғибони футболи тоҷик. Нашри навбатии барномаи фатҳро дар такя ба рақобатҳои даври дуюми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лига якум манзуратон мегардонем. даври дуюми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лига якум хеле аҷиб сипарӣ шуд. дастаҳое ки дар даври якум рақобатҳои худро бо ғалаба истиқбол гирифта буданд, ин авбаъд анқариб ҳамаашон мусовӣ намуданд. дар ду давр ягон даста ҳоло 6 имтиёз кор накардааст. ҳоло дар ду давр нест дастае ки ду ғалаба дошта бошад. аз аввал акнун мавсим ба мову шумо ишора дорад ки имсол сатҳи дастаҳо қариб баробар аст ва чемпионшавӣ барои ин ё он даста осон нахоҳад буд. аз ҳама зиёд мухлисони сарҳадчӣ мехоҳанд фавран мавсими имсола ҷамъбаст шавад, чун онҳо феълан дар садри ҷадваланд. баъди сарҳадчӣ дастаи мастчои мастчоҳ меистад. дар аввал ҳарчанд нисбати ин ё он тим баҳои дақиқ додан хеле барвақт асту, аммо ангезаи дастаи мастчоҳ воқеан боварнокарданист. дастае аз лигаи олиомада ҳулбуки восеъ бошад, ҳарчанд рақобати якуми худро муқобили сомони данғара мусовӣ паси сар карда буд, вале дар даври дуюм бар зидди саraz тавонист ки ғалабаи аввали худро дар мавсим ба қайд гирад. онҳо феълан дар ҷадвали мусобиқа дар ҷои чоруманд. дастаи шоҳмансури навкор мисле ки аз аввали мавсим бо натиҷаҳои на он қадар хуб оғоз мекунад. онҳо дар рақобати аввали худ бо тими мастчои мастчоҳ мусовӣ карда буданд ва инак дар бозии дуюми худ бо ҳисоби ҳангуфти 7-0 аз дастаи сарҳадчии ҳамадонӣ шикаст мехӯранд. албатта ин натиҷаи хуб нест, вале аз 4 ноҳияи пойтахт ягона дастае ки дар лига якум фаъолият мебарад, ин дастаи шоҳмансури шоҳмансур аст. мавсими якум аст ва танқид кардани вазъи ӯ ҳайати дастаи онҳо ба гумонам он қадар дуруст намеояд. холас рақобатҳои даври дуюм ғайри ин чандин фурсатҳову лаҳзаҳои ҷолибе дошт ки дар нашри имрӯзаи барнома мавриди таҳлилу баррасӣ қарор медиҳем. рақобати аввале ки мехоҳам дар мавридаш ҳарф занем, ин бозии дастаҳои ҳулбуки восеъ ва саразми панҷакен мебошад. барои мухлисон ҷолиб он буд ки ҳулбук баъди баргашт аз лигаи олӣ дар кадом сатҳ бошаду сараз бо тағйиротҳо дар курсии сармураббигиву ҳайати бозингарон, истифодаи бештари бозингарони маҳаллӣ ва баъди ғалабаи аввалин дар даври якум чӣ бозие муқобили ҳулбук нишон медода бошад. холас рақобат шурӯъ шуд ва мухлисони бешумори ҳулбук ҳам ба дастгирии дастаи дӯстдоштаи худ омаданд. майдони нав ва фазои нав барои мухлисон шӯқии бозиро боз ҳам бештар мекард. футболбозони ҳулбук аз рӯи таҷриба бештари вақт идораи бозиро пурра ба ихтиёри худ мегирифтанд. сарразм ҳам мардонавор истодагарӣ кард ва дар аввалин рақобати сафарии худ бозии бад нишон надод. холас дар ин бозии пур аз эҳсос ки дар ниҳоят ғалаба намуду чанд гол ба самар расонид, ба мо Дилшод Назирмадов нақл мекунад. дар даври дуюми чемпионати тоҷикистон байни дастаҳои лигаи якум дастаи ҳулбуки ноҳияи восеъ дар варзишгоҳи марказии навбунёди ноҳия бозии аввалини хонагии худро бо дастаи саразми шаҳри панҷакент баргузор намуд. голи якуми дастаи ҳулбук аз ҷониби ҳамлавари канории даста ҳотамшод Сайнурдинов бо як маҳорати баланд аз масофаи дур вориди дарвозаи саразм гардонида шуд ки ин голи аввалини дастаи ҳулбук дар мавсими имсола ба шумор меравад. дере нагузашта футболбозони соҳибони майдон бо як бозигузории зебои муҳсинҷон абдуғаффоров бо ҳимоятгари канории даста бахтовари хуршед тавонистанд ки ҳолати головарро созмон диҳанд ва бахтовар дар ин ҳолат бо дарвозабон 1-1 баромада ҳисоби бозиро 2-0 бар нафъи дастаи худ гардонид. дар идомаи бозӣ дастаи ҳулбук бо кӯшиши Аминҷон Эргашев тавонист ки боз як голи дигарро вориди дарвозаи рақиб намояд, вале ин гол аз ҳолати нобозӣ ҳисоб шуда бекор гардид. дар нимаи дуюми майдондорӣ низ ҳар ду даста имкон доштанд ки ба дарвозаи ҳамдигарӣ гол зананд, вале кӯшишҳои футболбозон бенатиҷа анҷом пазируфт. ҳамин тариқ дастаи ҳулбуки ноҳияи восеъ дар бозии аввалини худ дар мавсими нав бар дастаи саразми шаҳри панҷакент бо ҳисоби 2-0 ғолиб омада 3 имтиёзи заруриро ба даст овард. дастаи ҳулбук тамрину нағз гузарондагӣ буд, бозишам хуб буд. дар тайми якум тайм дар дуюм тайм камтар суст шуданд. хаб мо ҳам кӯшиш кардем ҳамин бо ҳисоби 2-0 ғалаба кард ҳулбук. хаб мо бо дар бозии оянда бо нағз тайёр мебинем. дастаи ҳулбук яке аз беҳтарин дастаи восеъ мебошад ки вай дар ҳамин сол вай бояд ҷои
аввалро гирад. дастаи мастчоҳ ин мавсим мисле ки азми бузург дорад. онҳо дар даври аввал мусовӣ доштанд ва дар даври дуюм дар хонаи худ пеши лашкари мухлисонашон тими навкори ҷиликулро бо ҳисоби бузурги 5-1 торумор намуданд. футболбози ин тим меҳроҷ раҳмонзода дар дидори мазкур дубл кард ва бо 3 голи дигари ҳамдастовиашон ғолибияти бузурги тимашонро таъмин намуданд. имсол яке аз вазифаҳои ҷонии дастаи мастчоҳ чӣ гуна ишора кардем ин роҳ ёфтан ба мавқеъҳои болоӣ аз ҷумла якум ё дуюми ҷадвали мусобиқа аст. омодагии хеле ҷолиб доштанд ва мухлисон умедворанд ки бо чунин оғоз онҳо ба ин мақсад расида метавонанд. бозии марказии давр рақобати рангони ноҳияи рӯдакӣ ва моҳири ёвонро унвон дода будем. дастаи ду тими пурқувват дар даври дуюм ба таври прагматикӣ сурат гирифт. ҳарчанд саҳифаҳои тими рангон ин бозиро ҳар лаҳза пур аз эҳсос унвон дод, вале эҳтиёткорӣ аз ҷониби тарафайн дар мавқеи аввал буд. лаҳзаҳои хатарнок дар назди дарвозаи ҳар дуи дастаҳо зуд ба миён меомад. ҳарчанд аз ин рақобат мо ҳисоби калонтар интизор будем, вале билохира бозингарони ҳар ду тараф дар 90 дақиқа фақат ба задани як голӣ даст ёфтанд. тамом. холас бозии мазкур мусовӣ шуд. бозии ҷолиби дигаре ки бояд дар мавридаш ҳарф мезадем ин дидори дастаҳои рахш аз ноҳияи восе ва саройкамари 5 буд. ин бозӣ ба он хотир ҷолиб буд ки рахш дар рақобати аввали худ ғалаба ба даст оварда буд ва бисёр ҷолиб буд ки дар даври дуюм дар бозӣ муқобили яке аз дастаҳои пурқуввати чемпионат саройкамари 5 чӣ кор карда метавонист. бозӣ дар майдони худашон буд. дар асл бигирем рақобати дастаи рахш бад набуд. онҳо тавонистанд бар зидди саройкамар арзанда истодагарӣ кунанд. дар баъзе фурсатҳо ҳатто лаҳзаҳои хатарнок дар назди дарвозаи меҳмонон ташкил мекарданд ва ҳатто чандин фурсатҳои хубашон ба дарвоза надаромад. аммо таҷрибаи саройкамар андаке баландӣ кард. онҳо аз фишори мизбонон зуд раҳо меёфтанд ва рафти бозиро идора карда метавонистанд. холаси кор ҳамин ки тими рахш дар муқобили саройкамар воқеан арзанда буд. аммо ҳисоб дар ниҳоят ба нафи кӣ шуд? боз ҳам ҳамкорони мо қисса мекунанд. бозии дигари даври дуюми чемпионати тоҷикистон байни дастаҳои лигаи якум бо иштироки дастаи навтаъсиси рахши ноҳияи восе ва дастаи саройкамари ноҳияи 5 низ дар варзишгоҳи навбунёди ноҳияи восе баргузор шуд. дастаи рахш дар бозии аввали худ бар дастаи исфара ғолиб омада 3 имтиёзро соҳиб гардид ва дар сурати ғолибият дар ин бозӣ имкон дошт ки боз ҳам мавқеи худро дар ҷадвали мусобиқа беҳтар гардонад. дидори мазкур бошад барои шогирдони қаноат латипов сахту сангин пушти сар шуда дар нимаи аввали бозӣ баъди хатои ҳимоятгарон ва дарвозабони дастаи рахш футболбозони дастаи меҳмон аз ноҳияи 5 тавонистанд ки голи ягонаро дар дидори имрӯза ба самар расонанд. қисмати аввали бозии имрӯза бо ҳисоби 0-1 бар нафи дастаи саройкамар ба анҷом расид. дар нимаи дуюми майдондорӣ бошад боз ҳам дастаҳо як бозии ҷолибу тезкорро нишон дода барои тағйир додани ҳисоб дар бозии имрӯза талош варзиданд. дар ин қисмати бозӣ ҳарчанд дастаҳо кӯшиш намуданд, вале ҳеҷ кадом ба задани гол даст наёфтанд ва ҳамин тариқ бозии байни дастаҳои рахш ва саройкамар бо ҳисоби 0-1 бар нафи дастаи меҳмонон ба анҷом расида дастаи рахш ба аввалин бохт дар ин мавсим рӯбарӯ шуд. дастаи саройкамар бошад баъди мусовӣ дар бозии хонагӣ ин навбат дар сафар бо ғолибият бар дастаи рахш 3 имтиёзи заруриро соҳиб шуд. дастаи саройкамар яке аз дастаҳои муддаиёни ба лигаи олӣ мебошад. ман ҳам хел фикр мекунам ва ҳамин бозӣ ҳаминро нишон дод ки даста пуртаҷриба аст. новобаста ки онҳо дар сафар бозӣ карданд тавонистанд ки аз хатогии муҳофизатгарони мо истифода бурда дар қисми аввал як голро вориди дарвозаи мо карданд ки он бо ҳамин бозӣ гӯем ба итмом расид. вале ногуфта намонад ки он ҳолатҳое ки дар қисми якум ва дуюм буд, ҳам дар задани гӯем дар нимчӯбаи дарвоза дар қисми аввал аз ҷониби ниммувозиятгири тарафи чап Шорух ва боз якчанд ҳолатҳои стандартие ки мо онро метавонистем вориди дарвоза кунем дар қисми дуюм. афсус ки ин ҳолатҳо нашуд ва ман новобаста ба ин ҳамира гуфтаниям ки бозингарон саъю кӯшиш карданд, аммо сад афсус ки гол вориди дарвоза нашуд. майдони бад набуд. бозӣ хеле ҳам бозии хуб шуд. ин бозии дуюми мо бозии якумро дар хона гузарондем ва ин бозӣ мо фақат ғалаба дар кор буд.
باید خیلی کرد که کمانده رخشم بازی خوب نشون داد. خیلی حالتهای گرزنی ما خیلی شما دیدید به حد بسیار بودن. خیلی ما باعث بیا غلبه کردیم. برای بچه‌ها را تبریک میکنیم. مخلصای ما که خیلی از بودن اینجا مخلصان را تبریک میکنیم و حرکت میکنیم که ما بازی دیگر فقط برای غلبه بازی کنیم. اکنون یک مرتبه دیگر توجه میکنیم به نتیجه رقابت‌هایی که در دور دوم به میان آمدند. در بالا گفتند که رنگون و ماهور مساوی کردند 1-1. هولبوک باشد در میدان خود سرازم را با حساب 2-0 شکست داد. اسفاره باشد در ناحیه جلالالدین بلخی با شکست روبرو شد. بازیگران دسته پنجشیر توانستند که به دروازه دسته اسفاره 3 گل به جواب زنند. دسته شادمان باشد در میدان خود دسته نورک را قبول کرد و از اول رقابت دسته شادمان برتری را بر ذمه خود گرفت و توانست که به دروازه دسته نورک 4 گل بزند. ولی فوتبالبازان با اصطلاح مکتبخوان دسته نورک هم در مقابل شادمان ایستادگری خوب کرده توانستند. آنها با 4 گل میزبانان با 2 گل جواب گردانیدند. بازی دسته رخش و سرای کمر را گفتم که 1-0 به فایده دسته سرای کمر خاتمه یافت و دوشنبه باشد حال هم بازی‌های خود را برگزار نمی‌کند و بازی نوبتی آنها نیز در مقابل سامان به روز دیگر گذرانده شد. دسته مسجد باشد در بالا گفتم که با حساب 5-1 جلیکور را شکست داد و سرحدچی باشد دسته شامنصور را با حساب بزرگ 7-0 مغلوب کرد. در مورد وضعیت جدول مسابقه هنوز بر وقت است اندیشه‌های خود را گفتند، ولی عجیبی کار در این است که دسته سرحدچی فعلا در موقع اول است. دسته سرحدچی، مسجد، رنگون، هولبوک هر 4 امتیازی دارند، ولی از حساب تناسب امورهای دیگر دسته سرحدچی فعلا در موقع اول جایگیر است و مسجد باشد در موقع دوم. اکنون توجه کنید به رقابت‌هایی که در دور سوم چمپیونات فوتبالی کشور میان دسته‌های لیگ یکم به میان آید. دسته سرحد در میدان خود قرار است دسته دوشنبه را قبول کند. پنجشیر باشد در میدان خود بازی مشکل دارد در مقابل رنگون ناحیه رودکی. شاهمنصور باشد بعد شکست هنگاموی اینک با دسته رخش، یعنی که دو دسته نوکار چمپیونات با هم روبرو میشوند. دسته مسجد باشد با مهمانی دسته سامون میرود و نورک باشد در میدان خود باز هم بازی مشکل در مقابل هولبوک دارد. دسته مویر باشد دسته شادمان حصار را قبول میکند و سرای کمر باشد بازی اندک آسان‌تر دارد که این در مقابل اسفاره شهر اسفاره است. دسته جلیکول باشد در میدان خود دسته سرحدچی را انتظار است. این نشر نوبتی برنامه فتح بود که اون رو من فردوس خورسند برایتان شهر رو توضیح دادم. تا برنامه دیگر پیروز و پاینده باشید.